شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا ассалому алайкум дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. хушомаден ҳама каса ба канали ма. имрӯз дӯстони азиз хостам ки барои шумо як канали беҳтарине ки дар бораи зиндагии худшонай, пухту пазои беҳтаринай дар Россия зиндагӣ мекунанд, подмосковида беҳтарин пухту пазое ки дар дараҷаи олия сода када барои шумо мефаҳмонанд. ман медонам ки подписчикои ма дӯст медорам пухтупаза барои шумо пешниҳод кардистам. канал жда дароен, аз номи канали ма салом расонен. дар ин моҳи шарифи рамазон хурсанд кардан и беҳад хубай. вақте ки медонем подписатсия мекунен, як ҳамватани худро дастгирӣ мекунен, меҳнат када барои шумо видео синемат мекунанд. беҳтарин видеоҳои пухтупаз доранд духтаро, влогай, зиқ намешавен, ҳавлияй, мотиватсиони видеоай, кору бори ҳавлира барои шумо нишон медиҳанд. чӣ хел дар Россия ё зиндагӣ мекунанд, ҳам чакдон доранд, ҳам гову мол доранд, чӣ хел ки аз уҳдаи ҳамаи кор фаъолона мебуроянд. духтаро каналшон дуроен, пушаймон намешавен. каналшон беҳад канали хубай, зани хушмуомилаҳай, зани хоксорай. аз даромадантон умуман зиқ намешавен. ҳамеша агар ки дар ғарибӣ бошем бо аз видеоҳошон хушҳол мешавен. духтаро номи каналшон зани пурҳунарай. ба фикрам як қисми подписчикон медонанд, барое ки ма реклама карда бидум пеш. ана ҳози бо барои подписчикои наве ки даромадагӣ нестан, подписатсия кардагӣ нестан, як бор дароен, тамошо кунен. ана михел природаи беҳтаринда зиндагӣ мекунанд. аз ҳавлӣ барои шумо ҳамаи чиза нишон медиҳанд. саломат бошен дӯстони азиз ки ҳамроҳи ма буден. дӯстони беҳтарини ма, имрӯз тарзи тайёр намудани як намуд ширинии беҳад болаззат, резонакай, пичони резонакай, дарунашда себа тёрка карда меандозем. маззаш нотакрорай барои шумо пешниҳод мекунам. ба мо лозима як пачка маргарин, як пачка 200 грамм маргарин, 2 дона зардии тухм, каме намак ва кам тарак сода, ним қошиқча камтар бо сода, баъд 4 қошиқ сметана, фарқ надора, 20%, 25% фарқ надора. баъд орд, ҳамақа чиз дар тесташ лозимай хамиришда. зардира алоҳида ҷудо карда тайёр мемонем, аз сафедиш ҷудо мекунем. каме орд, аввал ҳамаи орда намеандозем, ами 2 пиёла орда меандозем, бо як пачка маргарин умочак мекунем. ана михел ҳамаша якҷоя мекунем, бо боқимондаи орда ҳамроҳ мекунем. камтар намак, каме намакам ҳамроҳ мекунем. ана содара камтарак сода мегирем, бинен айним қошиқча камтарай, даже бисёр гирифтан лозим нестай. ана михел даруни сметанада ҳамроҳ мекунем содара. камтар реаксия метиҳа, аллакай хеле дам кардан мегира. баъд ҳамроҳ мекунем дар хамирмон бо 2 дона зардии тухм. вақте мебинем ки хамирмон сустай, сафедира ҷудо кардагием, хамирмон сустай, мо орда ҳамроҳ кардан мегирем. пешаки орда бисёр намеандозем, барое ки ба чашм нигоҳ карда хамира сахт мекунем. вақте пешаки андохтем ба хато мекунен, бисёри бад мешава. барои ҳамо пешаки ҳамаша наандозем. хамира мешӯрем, на сахт на суст, хамири ҳами мобайн. хамирмона гирифта дар холодильник ним соат мемонем. духтаро дар ягон пакетай болошам хел пушонда холодильникда мемонем. анам хел хамири мягкӣ омадагиай. иҷода тайёр мекунем. ай ҳами начинкаш себқатӣ, инам хел себ бисёр бод, себу қариб безеб шидиста будан. ма хостам ки як чизи беҳтарин барои шумо тайёр кунам. умуман хел маззаш
нотакрорайда хай бо тайёр кунен баъд комментарияда нависен. Ман медонен ягон чизи хел бемазза барои шумо рецепт наметиҳам. Теста шакарам надошта боша. Мо ҳозир начинкара ширин мекунем, болоша сахарни пудра мекунем. И як ширинӣ метонем ки пешопеш ид омадестай, дар ид тайёр кунен. Беҳад чизи болаззатай. 4 қошуқ шакар меравад духтаро. инҷа ман 5 қошуқ шакар гирифтам, бо чашм нигоҳ кардам, 1 қошуқша мондам, 4 қошуқ кифояй. Анам хел тунук мекунем. Хамирмон дар холодильник буд, хунук шудагияй. Хамири беҳад хушрӯ омадагияй. ин дастархонда беҳад чизи хушрӯай барои ифтор тайёр кунен. ҳам чизи осонай, ҳам чизи болаззатай. ҳамин песочни чизо беҳад худаш нағзай болаззат мешавад. бо ҳамроҳи себ як таъми дигаргун дорад. бисёр вақт варёнка ҳарчи медозанд мешава варёнкарам андозен, лекин бо себ бо вақте ки тайёр кунем баъд маззаша мефаҳмем. тарзи печонданашам на он қадар қинай. анам хел мо ба шакли дароз мебурем. баъд ами вақте ки сета конвертик мекунем, боз давомша бурида мегирем. ҳар яктае ки кардем 3 бор тобуш метиҳем. Тамом мебурем. бо боқимондаи ҳар ҷош мондагӣ зиёдиёша бо хамира аз сар ба вай мекунем. кулулача карда мемонем, бо тунук мекунем. ина бинен диюм, ина сеюмаш. конвертики сета кардем. Тамом ба мисли секунҷа шакл шуд. ина осон печонданаш. начинкаша на он қадар бисёри бад монем ки ба печонданда қин мешавад. ина михел тоғри кунен. ина осонакай духтаро. и ба ҳамаш барои шумоай. шумо дастгирӣ кунен. иншоалло видеои нав ба нав барои шумо пешкаш мекунам. дастгирӣ аз тани шумо. касе обуна нашудагия обуна шавен. анам хел видеоҳои осон дар шароити хона дастрас барои шумо пешниҳод мекунам. анам хел бинен осонакай 3 бор тоб метиҳем. Тамом бо шакли секунҷа шава. духовкаро пешакӣ гирён мекунем. гарм мешавад дар ҳарорати 200 градус. дар мобайни духовка мепазем мегирем. аллакай на як қисмаша печондем. мемонем як лист мешавад. анам хел бо як намуд анам хел мемонем. пухта мегирем. баланди бад намонем, барое ки песочнияй тезда мепазад. насӯзонем. анам хел камтар тилоранг мешава. аллакай пухтагияй. баъд камтар хунук шуд. баъд мегирем сахарни пудра мекунем духтаро. ана мондем хунук шуд. ҳозир сахарни пудра мекунем. барои ифтор тайёрӣ дидистам духтаро. ҳозир чанд намуд чиз барои шумо тайёр мекунам. ҳамаша барои шумо нишон метиҳам, то ки барои шумо ҳам як идея шава. шумо ҳам хеста тайёр кунед. يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد як намуд хӯриш тайёр дорам. хӯриша картошкаша манам хел тёркақати гузарондам. шуштумша крахмалуш рафт. ҳозир пухта жарид када гирифтестам. пешаки картошкаша жарид када бигирам. лаблабура ҷӯшондагиам. чизое меҷӯшондагиша ҷӯшондаги тайёрай.
хӯрока сар мекунем духтаро. Баъд салата пеш аз шом ним соат монданда тестама мегирам, тайёр мекунам. Хӯрок луби шӯрбо, наск шӯрбо, луби шӯрбо ҳарди ҳамаи донагира ма ҳамроҳ мекунам. беҳад болаззат мешава шӯрбомон. Намиқа чиз ба мо лозимай, гӯшт лозимай, каме болгарский замороженный, картошка, сабзи, пиёз ва иҷада мурчи сиёҳ, мурчи сурх, каме приправаҳое ки барои хӯрокаи духтаро беҳад болаззат мекунанд. Намак, томат иҷа нишон надодам, ҳозир зирба карданда томатам мебурорам аз холодильник. Томатам ҳамроҳ мекунем. хай бо чӣ приправае ки шумо да дилкаш боша ҳамроҳ кунед. хӯроки беҳад нағзай, хӯроке ки ман дӯстш медорам. ман чанд рӯз хӯрокҳои сахт карда будам ки вақти наворкуниам рости гап набуд. духтаро ҳамихел сарусимаам мешудам, ягон ҷо мерафтем меомадам, успед намекардам. манту кардам, мобайнда ош кардем, шакароб кардам, хӯрокҳои хай бо вақте ки манту кунам ҳамроҳш бо як хӯроки сабукам дорам. вақте ошам кунам бо як хӯроки сабук, ҳамихел ду хӯрокӣ мекунам. барои кӯдакҳо ҳама каса рӯза дорем. хӯроки сабук нағзай беҳад барои ҳамин вақте ки рӯзадор ҳама даруни жилудка холияй, сразу сахти бихӯрен касал мешавен. мумкин нестай, нагрузка мешава барои ҳамин ҳалкунӣ. албатта ягон хӯроки сабука кардан дар кора камтара ки жилудка маиб нашава духтаро. барои ҳамин ман ҳамеша бо барои шумо тонистам навор кардам. имрӯза навори мода намихел шӯрбои донагидор. ҳамаша намихел дидестен гӯшта камтар сирх мекунам, баъд пиёз ҳамроҳ мекунам, камтар пиёзам таф метам, баъд картошкаву сабзиву болгарӣ ҳамаша андохта бо приправаву намак як бор таф метам, баъд томата ҳамроҳ мекунам. томатам намихел таф дода сирхак мекунем. охирон оба ҳамроҳ мекунам. ҳоли наҷӯшида ман мегирам намихел чӣ мекунам, то ҷӯшидани донагиёра ма замороженный кардагиам дар луби дар холодильник буд, морозилникда, ва наск замороженный набуд. гирифта тоза кардам, шуштам. намихел як коса дай ҳози майда актовтисте ва як коса ҳай барое ки деги маам калони бад нестай, ҳамин туғрияй дар ҳамин нормаи дегам ҳамроҳ кардам, барое ки ҳамаи чӣ дора дурнаш, донагӣ, об ҳамаш туғрияй. анамиҷа ҳози шӯрбомон пухтак аллакай ман дохтам, ҷӯшид. аввал як баланд мемонам, хеле камтар буҷӯша, баъд пасттар мемонам, хушрӯ шира дода мепаза. пасти баъд намонем, пасти баъда шира наметия, камтар ами ҷӯшида беста, анамон вақт шира метия. хӯрок тайёр шуд. хӯриша тайёр мекунем духтаро. лаблабура ҷӯшондагиам, капустам хел майда реза кардам. бодиринги салёни ам боша мешава. ҳозир ман бодиринги амихел зиндара тиёрка кардам. ҳамаша бо як тарз ба тиёрка мекунем. тиёркае ки салати сабзигӣ мекунем бо анам хали. тухмам ҷӯшондам, хоҳен шумо гӯшт ҷӯшонен. ман гӯшт наҷӯшондаму тухм кардам ба ҷош. калбаса ки дар моҳи шарифи рамазон намехӯрем мо. анамихел вай лаблабу, баъд зелёни горошек, охиронда майонез. хӯриши ҳафранг мегем, франсузский мегем, анаму намудай. салати сабзигиша фаромӯш кардам дӯстони азиз, ана ҳамроҳ кардам. иҷа бо салати сабзигирам дора худам тайёр мекунам, беҳад болаззатай. каналда ҳастай, чанд бор тайёр кардагиам духтаро. корейский салат навистагиам, сабзигӣ даромада тамошо кунед, чанд намуд салат кардагиам. лаблабура анам хел ман камтарша ҳамроҳ кардам, боқӣ мондашам ҳамроҳ мекунам ҳозир. хӯриша ман барои чӣ интихоб кардам ки лаблабу дора, лаблабу фоидаоварай, нағзай. барои ҳамин ман ҳамин хӯриша тайёр кардам духтаро. беҳад хӯриши болаззат мешава. хӯриши ки як бор тайёр кунед, баъд ҳама вақт дига мехоҳем ки аз ҳамин хӯриш тайёр кунем. саломат бошен дӯстони азизи ма ки бо ҳамроҳи ма буден. наворома интизор мешавен, комментарияда менависен, дар личкаам навистен. бисёри подписчико суроғ кардем, пурсиден, интизор буден. камтар кор доштам, хел нашуд
дар моҳи шарифи рамазон ман мехостам ки тез тез барои шумо навор кунам. ман ҳаракат кардистам. иншоалло ки ман ҳаракат мекунам барои шумо мехоҳам наворои осон, мотиватсия, идея барои ифторшава шумо пешкаш кунам. бисёр ки суроғ карден, ҳазор раҳмати калон. кадоме ки суроғ кард, кадоме интизор буд, навороҳои мара тамошо мекунам. раҳмати калон духтаро, худованд нигаҳбонтон боша. дар ин моҳи шарифи рамазон ба ҳама боз муборак шава. моҳи шарифи рамазон, чӣ орзуӣ дорен, чӣ нияте дорен, худованд ба орзуҳотон бирасона, тоатҳои ибодатҳои шуморо ба даргоҳш қабул гардона. ҳамеша бо мо бошен тамошобинони азизи ман. то наворҳои оянда сарбаланду хонобод бошед. مبارک ای مسلمان آمد ماه رمضان، خوش آمد ماه قرآن، خوش آمد ماه فرقان، خوش آمد ماه قرآن، خوش آمد ماه فرقان. از هر دری ریحان آید نوای قرآن، شفا و هم رحمت است، خوش آمد ماه رحمان، شفا و هم رحمت است، خوش آمد ماه رحمان. داهی اول رحمت و بعد از آن مغفرت گناهان، نجات از آتش نار توبه کن ای مسلمان، نجات از آتش نار توبه کن ای مسلمان. شبی قدرش زیبا آمد کلامی یزدان، بر تو هر دم مسلمان مبارک شد رمضان، بر تو هر